ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинҳои нав омода кардем ки пешкашдом мекунем. мошинҳо беҳади баъд арзоне ки аз 5000 сомонӣ сар мешаванд ки мошинҳои арзона. бародарони азиз, видеонавора бародарон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментариё нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, метавонем ки дар WhatsApp ва имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонию 29 дирҳам. дӯстон, аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро дар имо ва дар WhatsAppтон поделиса кунен. силкаша хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. рафтем. як мошини фурӯшӣ дорем ки дӯстон Opel Vectra B аст. Opel Duty соли бароишаш 1996 солае ки судишояш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 16 клапана аст. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4та диска, 4та балони нав дорад, аккумулятори нав задагиай. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, хадавой кардагиай. ягон ҷош пӯшидагӣ нест. дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5 фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хуб дорад. рақамҳои тоҷикистон ва рақамҳои россияшон аст. WhatsApp ҳам дорад, метавонем ки дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли бароишаш 1998 солае. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.8 литрае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки 4та балони нав, 4та дискаи радно, яксола ҳуҷҷат ва яксола танировка дорад. мошин бе ягон камбудия хадавой ҳам дорад. дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 58000 сомонӣ ки дӯстон дар хуҷанда дар истаравшаншай айни ҳол мошин нархи ахиронша гуфтагар мошин беҳади баъд тоза дигар арзон намешавад. хай кадомтон агар дилша ёфта тонед савдо кардатонед дӯстон, метавонем ки занг занед ва савдои худтона кунем. бо Opel Astra F бародарони азиз, хачбек соли бароишаш 1991 солае ки не ки мошина полни худ 97 сол кардагӣ ҳастанд. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 литре, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош то моҳи 09 моҳагӣ аст, яъне ки як 2 моҳ 3 моҳ дига ҳуҷҷат дорад. бародарони азиз, хай дигар маълумотша мегирен. 4та диска, 4та балони миёна хадавой дорад. мошина састияниш беҳтарина мега соҳибаш. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленский район фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ ки бо хай кадомитон харидор бошед аниқ дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, занг занед ва дигар маълумоти пурраша гиред. ВАЗ 2106 бародарони азиз, яду бародар ки хоҳиш карда буд. соли бароишаш 1999 солае. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 литре, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибшон. мошин 4та балони миёна дорад. дӯстон, хадавоиш нестай, нашод ҳуҷҷатчам ягон гап гуфтагӣ нестанд. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб фурӯхта мешавад бо нархи 5500 сомонӣ. бо кадоми харидор бошад дар ҳамин рақамҳошон дӯстон занг мезанен, маслиҳат карда мехарен, не ки соҳибшон хоҳиш кардага ки беҳуда занг назананд. кадоме ки харидоре ҳавайда маълумотша мефаҳмонанд. марҳамат. Opel Astra F бародарони азиз, караван аст. соли бароишаш 1996 солае. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моторш 1.6 литре, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мегад соҳибаш. мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ аст. ягон рамош кафидагӣ нест. тагш умуман пӯшидагӣ надорад. мошин 100% бе ягон расхода мега камтарак қарзорум ба ҳамин хотир мефурӯшум мега. 4та калпак, 4та балони миёна, яъне ки 60% ки 100% дӯстон хадавой ҳам дорад.
айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ фурӯхта мешавад бо нархи 28 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки дигар маълумоти 100%-аша гиред. шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон ин ҳам аст Mercedes-Benz C-классае ки бисёр бардорӣ хоҳиш карданд ки сечкаҳо бисёртар шавад. соли бароишаш 1996 солаи 34 бензини холияе. объем мотори 8 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 баллони миёна дорад, 4 дискаи худаш аст рамашка хадавой дорад. мошин пӯшидагӣ надорад. светаш михел савзи чия торика ранга бардани азиз чӣ хеле хитом мебинен. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. Opel Vectra A дӯстони азиз, Opel Vectra соли бароишаш 1991 солае 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литраи коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони миёна ҳастай хадавой дорад бардони азиз. свети радноиш ҳамихел сафедае. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи аш дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 15 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадоме ки харидори аниқ бошад дар ҳамин рақамҳо занг мезанен ва маълумоти 100%-аша мегирем дӯстон. марҳамат. 8 мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз бояд дига сечка яъне ки элегансия мега соҳибшон. соли бароишаш 1998 солае 34 бензин газ дорад, кор мекунад. гази евро 4 дорад. объем мотораш 1.8 литраи коробкаш автоматае дӯстон. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин тоқа дар дуруни хуҷанд гаштагия дӯстон. нав хадавой кардагия 1 сола ҳуҷҷат дорад ва аккумулятори нав дорад. 4 баллони нав, люкуш шишагия дӯстон. коробкаш 100%. мошин бе ягон камбудия, ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад. 4 дискаи рамашкаи заводской айхудаш. айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархаш 56 000 сомонияе ки бо савдо ҳам мекунем гуфтагия ягон биши мегзарам. хоҳиш кардагия ки беҳуда занг назананд кадоме ки харидори аниқай ҳавай. марҳамат дӯстон, дигар маълумотша гирем. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, молодёжняй, соли бароишаш 1995 солае 34 бензини холияе, газ надорад. объем мотораш 6 литраи коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. мошин 4 баллони нав задагӣ аста, 1 сола ҳуҷҷат дорад. центразамока дӯстон бе ягон камбудияе. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 12 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. ва вариантҳои алиши ҳам аст ки бо Opel Hatchback ё ки Opel Vectra кате ки болоиш маслиҳат мекунед шумо дар сумметян. кадометон агар харидор бошед ё ки ҳамихи вариант доред, рақамҳошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%-аша гиред. марҳамат. 10 мошини фурӯшӣ. мошини навбатии фурӯши мо дӯстон ин ҳам сечка астае ки соли бароишаш 1994 солае свети сафедаш астае. 34 бензин газ дорад. гази евро 4 дорад. объем мотораш 1.8 литрае дӯстони азиз, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 баллони нав дорад. 1 сола ҳуҷҷат ҳастае. мошин бе ягон камбудия гуфта дигар маълумотша мефаҳмонам кадоми харидор бошад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархаш 33 000 сомонияе ки бо савдо ҳам мешавад кадоми харидори аниқ бошад. хоҳиш кардагия ки беҳуда занг назананд ака кадометон агар аниқ харидор бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти дигарша гиред. 11 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 молодёжные бардорон, соли бароишаш 1993 солае 34 бензини холияи мошин газ надорад. объем мотораш 1.4 простой астай, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллони миёна астай.
хаддавой ҳастад дӯстон, ҳуҷҷатҳои мошин бучидагия мега хай дигар маълумотша 100% бо телефон мефаҳмонам. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон нархаш 7000 сомоние ки бо савдо мешавад дар назди Капот. бо телефон савдо намекунем. гуфтагия кадоми харидора биен ай пеш бинен бо савдо мешавад. марҳамат. ваз 21014 дӯстон, яду бародараки хоҳиш карда буданд. соли бароишаш 2005 солае, суди шӯриш бензини холияе, объем моторош 1.6 литрае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. радной краскаш ҳастае дӯстон ва молодёжни кардагия ки салоншам тоза ҳастае. 1 сола ҳуҷҷат дорад ва электропакетае дӯстон. 4та баллонош 70% ҳастае ки номерои мошинам номерош созае. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. хоҳиш кардагия ки беҳуда занг назанад, илтимос кардагия ки мошин фақат одамое ки харидори аниқ бошанд ҳавайокати савдо мешавад. марҳамат дӯстон, дигар маълумотчам мегирем. ин буд мошинҳои фурӯшии мо. то видеои оянда.